Launi mashkun kai kai koi kuna Baroi ami monandanda povaro Barnem pesh qadami qarbon Sari pavarot Sari pavarotai Sari pavarotai Салом ботяҷон. Мусаҷон чӣ хеле брат? Созе брат, тенҷе. Хуби саломат хубан. Ама диҷа корбор хати омаду мошинта дидум тенҷе дей паши балеса. Паниса янгата тавалхона варде Не. мусаҷон. Созе хуби чокад а бача хона намиёд бемер шид рафти. Ай зиндагии корбор насиб боша ботяҷо янга ки тавал кина номи ҷанчара чӣ мемоне? Мусаҷон худам дар ҳамин фикр задагам ҳайронам ки чӣ монам номиша. Чӯ? Ҳам бисёриҳо мегӯянд ки дар китоб номи китоби бисёре мани бесавод китоба наметавонам хонда савод надорам бомба мефаҳмам. Ботяҷон натури одами бесавод буда. Чӯ мусаҷон? Ҳамин ном туда проблемае. Чӣ кунам охир? Я пагаи шаҳр буро пири магазине, болои магазин пири номай. Магазини манежа, заправкаи умед, чойхонаи шаҳриёр. Ҳамин ном проблемае туда. Неки рост мегӯӣ мусаҷони. ҳамин фикр дар сари ман омада иша нигоҳ кун. О, саломат бош. Бия хонат барам мусаҷон. Насиб братан. Гарнес, бия хона бишинем ягон. Ман салом гамара. Гарнес мусаҷон. Салому алейкум ботяҷон. Мусаҷон чӣ хеле братан? Монда набоши брат. Раҳмат, чӯ кади дар тарафои? О, братҷон шунидем ки бачадор шуди. Табрик. О, мусаҷон, раҳмат. Хай кай мешӯем ҷанчара? Насиб оди мешинем брат. Хай номша чӣ монди брат? Мусаҷон. Ҳа. Амрӯз худат савед дода будӣ ку? Ҳамин як саҳар парвақт хистум. Ҳамин шаҳрро то хурдум. Ахир я номи зур ёфтум мондум шаҳр. Чӣ монди? Султони Кабир.